ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. дар навори имрӯза барои шумо як чанд сар молҳои фурӯшие барои шумо меам пешниҳод мекунем. лайкҳои зиёд кунтон, агар канал маъқул бошад обязательно каналро подписаться кунтон. буқачаи якуми мо буқачаи чорнопётри тоза 5 моҳа хурду хӯрок саломатиш беҳтарин. айни ҳол буқача ягон хел камбудӣ надорад. касоне ки харидори ҷазман бошад бо наздик рафта бентон дӯстони азиз. нархи мол 7700 сомонӣ боз камуту муомила дорад. масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ любой ҷои тоҷикистон дастафка мекунем. қатъи клиент ҳамсоҳиба шуда мана масъалаи дастафкаш бе ягон мушкил. дӯстони азиз мана мегузарем моли дуюми мо боқачаи карпат. дӯстони азиз карпати тоза мана тамошо кунтон, агар маъқул бошад карам ин дуюмаша харидор кунтон. ин буқача моам беҳтарин буқача, нархаш бениҳоят бо нархи дастрас фурӯхта мешавад. кадомаш маъқул бошад ҳамонаша харидор кунтон. ин буд моли дуюми мо буқачаи карпати тозаш мана барои шумоён бо нархи дастрас. нархи мол 6500 сомонӣ боз камуту муомила дорад. масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ. дӯстони азиз инам территорияи хуҷанд боштон, агар любое время занг занетон дастафкаша бепул ташкил мекунем. мана ин буд моли сеюми мо буқачаи сементал гибрид хурду хӯрок саломатиш беҳтарин. дӯстони азиз амо дуюмаш синни солаш 4 моҳа, инаш 3 моҳа. инам хурду хӯрокаш саломатиш беҳтарин. айни ҳол ягон хел камбудӣ надорад, ҳама чиза мехӯрад. масъалаи хурду хӯрокаш ба гам нест. ягон моли ширдортон бошад хушкунтонам мешавад. нархаш 6200 сомонӣ боз муомилаи хушрӯ дорад. дӯстони азиз мана ин буд моли чоруми мо ғуноҷунчаи карпат. дӯстони азиз синни солаш 3 моҳа мумкин 3 моҳа гузаштагӣ бошад. хурду хӯрокаш зур барои мол кардан беҳтарин. агар молҳои ширдортон бошад хушкунтонам мешавад. худаш отдельно мехӯрад. дӯстони азиз масъалаи хурду хӯрокаш ба гап нест. нархаш 4800 сомонӣ боз муомилаи хушрӯ дорад. масъалаи дастафкаш инам бе ягон мушкилӣ. мана дӯстони азиз моли панҷуми мо буқачаи мана сурх. дӯстони азиз хурду хӯрокаш зур, инам ягон моли ширдортон бошад хушкунтонам мешавад. худаш отдельно мехӯрад. нархаш дастрас 6200 сомонӣ боз камуту муомила дорад. мана дар бозороям дӯстон нарх чӣ хел бад доштагӣ. дӯстони азиз барои шумо мо ҳама вақт барои шумо арзон нархҳое пешниҳод мекунем. мана ин охирин моли мо ғуноҷунчаи 3 моҳа хурду хӯрок саломатиш зур. инам агар молҳои ширдортон бошад хушкунтонам мешавад. мана бо нархи дастрас. кадоматон маъқул бошад ғуноҷунчаи харидор кунтон. нархи мол 4200 сомонӣ боз камуту муомила дорад. хай мана занг занетон ҳамаш муомилаш ҳай. дӯстон азиз любояш арзон